Моҳпайкар Ёрова, ҳунарманди маъруф ва муваффақи тоҷик 28 июли соли 1970 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Беш аз 25 сол мешавад, ки дар ҷодаи театр ва кинои тоҷик фаъолият менамояд. Солҳои 1991, 1999 ва 2008 то ин ҷониб дар Театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов кор ва фаъолият менамояд. Хатмкардаи Театри донишгоҳи Москав ба номи Шепкина мебошанд. Моҳпайкар Ёрова дар фаъолияти кории худ дар беш аз 100 филмҳои хурду бузург нақшофарӣ кардааст. салом бинандагони азиз, ин барномаи навбатии варзиши қавитан аст ки манзури шумо мегардонем. Бинандагони азиз, мо ба хубӣ медонем ки дар барномаи қавитан устувории бадани иштирокчиён санҷида мешавад. Албатта дар мадди аввал бисёр мушкил ва душвор ба назар мерасад, лекин бинандагони мо тасаввур мекунанд ки дар барномаи мо танҳо мардон ва қавитанон ширкат варзида метавонанд, лекин ин тавр нест. Албатта ҷинси латиф занону бонувон низ иштирок карда метавонанд. Акнун бинандагони азиз, дар барномаи навбатии қавитани мо иштирок доранд ҳунарманди беҳамто, бонуи муваффақ ва ҳамзамон ҳунарманди Театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов, бонуи зебо Моҳпайкар Ёрова. Ташаккури зиёд ки таклифи моро пазируфтед ва дар барномаи мо иштирок. Саломат бошед. Қавитан ки гуфтед, занҳоям қавитан шуда метавонанд, на танҳо мардҳо. Ва бубинед ин қадар занҳои варзишгари дорем ки яъне чемпиони ҷаҳон шудаанд ва якаш Мавзуна Чориева ифтихори мо Тоҷикистон аст, занҳои тоҷик аст. Ва ман Абдурабиҷон барои чӣ розӣ шудам, чун каме ана ҳамин чарбу пайдо кардааст. Чарбуҳои зиёдатӣ. Бале, чарбуҳои зиёдатиро бояд каме гирифт. Барои ҳамин фикр мекунам шумо ба ман ин қадар яъне машқҳои вазбин намедиҳед. Албатта тамошобини азиз, Моҳпайкар Ёрова дуруст қайд кардан. Барномаи варзиши қавитан ин худ як барномае аст ки бадани инсон ва ҳаракатҳое ки инсон дар ҷараёни варзиш кӯшиш мекунад, оҳиста оҳиста ба зинаҳои варзишӣ гузашта чарбуҳои зиёдатии худро хориҷ мекунад, ба зинаҳои дигари варзишӣ мегузарад. Яъне баъзаи асосие ки ҳаст, огоҳӣ пайдо карда ба дунёи варзиш ворид мегардад. Ин албатта беҳтарин аст, хуб аст. хуб, Моҳпайкар, мо ҳозир пеш аз оне ки ба ҳамон зинаҳои варзишие ки шурӯъ намоем, яъне тамринҳое ки ҳаст мо омода намодаем, пеш аз ҳама ба обутоби бадан шурӯъ мекунем, каме баданро гарм мекунем дар роҳрафҳои варзишӣ ки дурчархаҳои варзишӣ ё бандпарак бошад. Баъдан метавонем мо зинаҳои варзиширо гузарем. Ногуфта намонад ки тамошобинони азиз, ин барномаи варзишии қавитан аст. Бо мо бошед. пеш аз оне ки шурӯъ намоем, ман вазни худро месанҷам. Баъдан Моҳпайкар Ёрова метавонад бисанҷам 70 килограмм. дар барномаи гузашта 71 килограмм будам, ҳозир 70 килограмм шуд. Як вазн аллакай парт. Ман метарсам. Ҳеҷ натарсед. Агар сира бой доди ку, тамом. Диди 59 кило. 59, расо 59 килограмм. Аҷиб буд, беҳтарин. 59 кило, тамошобини азиз, ин вазне ҳаст ки аллакай Моҳпайкар Ёрова дар ҷараёни варзиш кӯшиш мекунанд ки боз 5 килои дигар партоянд. Бале. Зинаҳои тамриноие ки мо гузошта будем, акнун шурӯъ мекунем. Марамат. ҳозир акнун каме баданро гарм мекунем. Марамат. Аз ин тараф оҳиста. хуб, оҳиста мушакҳои пойҳоро каме гарм мекунем ва дар ҷараёни тамринҳо бояд омода мешавем. Аслан дуруст тарафзодаем мешавад. Не, ба самти пеш шумо кӯшиш кунед. Бале, аз самти пеш оҳиста ҳаракати дастҳо мешавад. Як рости гап, чун анъана дар барномаи варзишии қавитан мо як-ду саволҳои анъанавӣ дорем ба дунёи варзиш.
аслан варзиш дар зиндагии шумо чӣ нақш дорад? варзиш медонед, варзиш дар зиндагӣ фикр мекунам ҳар як шахс яъне як нақше дорад ки нақши солимӣ аст. яъне варзиш ин солимии бадан аст, аслан саломатӣ аст. бубинед дар ин бабои аср ки ҳозир тамоми дунёро фаро гирифтааст, бояд бо варзиш зиёдтар машғул шудан дар кор аст, чун барои худи гӯем ана ҳамон организмову ана ҳамон мушакҳои бадан бениҳоят кӯмак ҳам мекунад, фоидаи хуб ҳам дорад. албатта ман гумон мекунам ки ҳамин COVID-19 коронавируси аллакай тамоми дунёро паҳн кард. ин на балки дунёро такондод, балки тамоми инсониятро такондод. ба тамоми фикрҳои дигар, яъне инсонро бори дигар водор сохт ки фикр кунад, масалан дар зиндагии худ, дар кори худ. ҳатто ман бовар кунед, дар ҳамин давра вақте ки дар хона будем як муддат ман якчанд наворҳои варзишӣ ба телефон пахш кардаму ба дигарон партофтам. рафиқон гуфтанд ки хайна мешудааст ки манимида. ора ман боварӣ дорам ки шумо абдурабиҷон мисол имконияте ҳаст барои шахс ки метавонад ба толори варзиш равад. ҳастанд шахсоне ки имконият надоранд. ман гуфтанӣ нестам ки аз ҷиҳати молиявӣ, иқтисодӣ, аз ҷиҳати серкорӣ ман алал хусус вақт намеёбам ба толори варзиш равам. варзишро дӯст медорам, дӯстони хеле зиёди варзишгар дорам, бо онҳо ҳамкориам мекунам, дӯстиам мекунам. аз сабабе ки шумо дӯстони бисёр зиёд доред, мо суръатро зиёд мекунем. шумо мана куштаними ҳозир тамринҳо аз пеш аст. аллакай почаам дар кард. оҳиста бо пойҳо. маълум аст дар ҳақиқат шумо оҳиста сарозман аст. одаме ки мана ҳамин хел толори варзиш намеравад, адабаш ана ҳаминда. ҳозир оҳиста акунам зинаҳое ки мо дорем, шумо одат мекунед. шумо ворид мешавед. ворид шудан ин хуб аст. мисол ин барномаи шумо ба ман як бор иштирок мекунам. оянда ба ман кадом барнома равам ки ана ҳамин хел толори варзиш мана барам. оянда боз мо ният мекунем, даъват мекунем шуморо, ягон мушкилӣ надорад. лекин мо назорат мекунем. баъд аз ҷараёни тамринҳо, баъд аз намоиш мо мебинем ки шумо медонед, мисол мо театр ба кор мекунем, ҳастанд намоишҳое ки талаботи ан ҳамин машқҳоро дорад. яъне мо бо бадан кор мекунем, бо нутқ кор мекунем, дар саҳна медавем, мепарем. ҳамаи ин чизо ҳаст ва имконияти ба варзиш рафтан аз ҷиҳати вақт мо надорем. ман кӯшиш мекунам ки дар раванди дар ҷараёни тамринҳое бошад ки мо якҷо иҷро карда тавонем ва шавқовар ҳам бошад, чунки барномаи мо ҳамин аст. шавқоварӣ яъне ки латифа гуфтану ба дунёи варзиш ворид гаштану, лекин боз аз кору фаъолияти шумо низ мо бояд бархудор бошем. почаам дар кард. мо метавонем оҳиста суръатро сур кунем, суст карда ба дигар тамрин гузарем. оҳиста марҳамат. метавонед аз ин тараф ба самти тавор волид мешавем. чӣ гап шуд? одами машқ намекардаги ҳолаш аз ин бадтар мешад. хуб мупайкар, ҳозир мо акнун зинаҳои варзиширо шурӯъ мекунем. ман ба шумо 6.5 килограмм овардам, ба худам 10 килограмм. ҳозир мо якҷоя шумо 6.5 килограммро мегиред, ба самти девор партофта боз чанд килограмм я буд? 6.5 килограмм. пул эсон нест? бо ман гумон кардам ин ки ҳамин тӯпи баскетбол, волейбол, сабу качни одам куштани ман бовар кунед, шумо мисли варзишгар ки ҳастед, аз ҳамин хотир ман боз ман вазнинтар овардам вонамуд мекунам ки ман мисли варзишгар ҳастам. ман варзишгар нестам, ман ҳунарпеша ман ҳастам. кӯшиш мекунам. ва ҳунарпеша аслан худаш варзишгар баред, машқ мекунад, тамрин мекунад, ҳама кораша дуруст, мекунад. лекин мо кӯшиш мекунем ки боз вазнинтар шавад ба шумо. ман дар даст дорам, пештар меистем. мупайкар ёрова иҷро мекунанд, ба девор зарба зада пойро ба ақиб бурда. ман танҳо дар ҷои худ осонакаган шишта мехезам. тамом. омода ҳастед? шурӯъ мекунем. пештар чунки дар ҳолати партофтан тӯпро доштан лозим аст. мадад. 1 2 3 рафтем. дар ин ҳолат шумо бояд дар ҳақиқат сабук аст, биёед вазнинтар кунем. ҳозир ман рафта вазнинтар гирам. тамом қабул. нигоҳ кунед як мартаба.
партофтам қапидам, пойро ақиб бурдам, А. овардам. Партофтам қапидам, пойро ақиб Шуд бурдам, фаҳмидам. овардам. Фаҳмидам. Хуб, омода? Рафтем. 1, 2, 3. О, аҷоиб. Пойро ба боло бардошта, боз Боз мехезем, хестаму. боз як мартаба дигар. Партофта, бале. Ин хуб буда? Бас. Хуб, Ҳамин хел. боз, бале, дуруст. Як мартаба дигар. Хел партома бештар. Мешавад беҳтар. Мисли волейбол, баскетбол. Дед дастои чолок дорам. Дар ҳақиқат чолок ҳастам. Боз зиёдтар мекунем. Вазнҳои зиёд ҳаст дар он. Оҳиста. Шудми? Тамрине ки иҷро кардан, мо дар барномаи гузашта 3 навбатӣ 3 мартибагӣ ба Субҳони Ҷалил пешкаш карда будем. Лекин дар ин навбат мо 2 мартиба пешниҳод Бебахшед, Субҳони Ҷалила бо ман баробар накунед. Боя бузбалагиша бинем, мана стройнигима бинеда. Ман пешраба хароб. дуруст, дар ҳақиқат хароб аст. Лоғар мегӯям. Охир ҳамин харобии шуморо мо ба назар гирифта ба шумо машқҳои вазбинтар, чолоктар. Не, барнома ки қавитан аст, мо қавитан ҳастем. Ман дига ҳечи гуфта наметавонам. Қабул як мартиба дигар. Во! Боз як мартиба. Ду бор гуфтед ку? Ин дуюм маротибааш. Меравед. Як, офарин. Хешти. Як, офарин. Хешти. Беҳтарин аст. Як, ду. Маҳқул шуд маҳқул. Беҳтарин аст. Як мартиба дигар. Тамом. Як мартиба дигар. Бинандагони азиз, ана ҳамин аст. Оҳиста. Санҷиши устувории бадан дар барномаи Қавитан ана ҳамин хел ситораҳои шахсиятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон омада иштирок мекунанд, кавииродагии худро нишон медиҳанд. Ана нигоҳ кунед, бо як даст, дидед, бо як даст 6 килои ман бардоштодем. 100 килошам мебардорем. Вазифаи ман ҳамин аст ки бо Моҳипайкар Ёрова бо тамринҳо, бо зинаҳои варзишӣ шурӯъ карда, дигар зинаҳои вазъ биртар душвортарро пеш. Ман боварӣ комил дорам ки иҷро карда метавонанд, чунки варзиш худаш ҳамин аст. Акнун тамошобинон азиз, зинаи камтар душвортар мешавад. Ҳозир мо бо ҳамроҳии Моҳипайкар Ёрова нигоҳ кунед чӣ кор мекунем. Оҳиста оҳиста ба турник баромада, қадам зада, дар нуқтаи охирон дастро дошта, ба муддати чанд сония меистанд, қувват мекунанд, мо мебинем ва баргашта дуюм зинаи варзишии мо бандро дошта бо дастон ҳаракат кардан аст. Аз ҳамин хотир ҳар дуи як мартиба ҳисоб мешавад. Бо диққат бошед, ҳозир шурӯъ мекунем. Баъд мебинем ки боз дар пеш чӣ моро интизор мешавад. Хоб, бо ҳисоб оҳиста. Амҷа. Ҳаминҷо. Овезон кунам худамам. Овезон сароси ман ашад. 1, 2, 3, 4, 25, 30. Оҳиста. Шуд. Тамом. Оҳиста фаромадем. Оҳиста. Аз ин тараф. Чанд сари сол шуд ман машқ накардам. То ба кунозим ба зинаи ана ҳамун то баъди турне ки буд мегузарем. Ман як мартиба ҳозир ба шумо нишон медиҳам. Каме душвор мешавад, лекин ман медонам ки шумо аз рӯдаш мебароед. Манам хеле осонро дошта, саросима нашуда бо бозуҳои даст санамхел ҳаракат мекунем. Ба мисли мор. Ба мисли мор, бале, албатта. Ба мисли мор. Шумо шурӯъ мекунем. Бо ҳисоб. Ба ман барори кора? Ба шумо барори кор. 1, 2, 3. Рафтед. Офарин. Албатта, ду пораи ҷамъ монда ана. Беҳтарин. 3, 4, 5, 6, 7. Тамом. Не, ман ҳоли тарсуд ман чило дорам. Тамом. Ана кун дидед бачо, суръатро тез мекунем ҳозир. 1, 2, 3, 4 саросима намешавем. Боз тезтар. Об бояд бо меъёр бошад. Ҳозир як лаҳза. Ту дақиқа гуфтан дила обам менӯшам. Ора ҳамин саросима нашуда 1 қурт, 2 қурт, 3 қурт. Бас. Мо медонем ки дар варзиш ба қуллаи фатҳу мурод расидан бисёр заҳмат дар кор аст, азоб аст, меҳнат аст. Баъд варзишгарон ба фатҳ мерасанд. Гумон мекунам ки дар саҳна, дар киноам, дар театрам ҳамин гуна аст. Бе заҳмат, бе муваффақият ба ягон қулла расидан намешавад. Аз ҳамин хотир ҳозир барои мо агар хуб мешуд, як лаҳзаи ана ҳамун саҳнаи дӯст доштаи худро ба мо нишон медодед ва мо бо тамошобинон тамошо мекардему лаззат мебурдем. Мо як намоише дорем
Дирafsh Коваёнӣ ва дар он ҷо ман нақши модарро бозӣ мекунам, яъне модари Фаридунро. Ва дар он ҷо як лаҳзае ҳаст, ки ин банд ба мисли ҳамин банд он каме бориктар аст, банди хеле дароз аст ва вақте ки аз банд фарзанд, яъне нусхаи фарзанд мешавад, аз банд тахт мешавад, аз банд бисёр чиҳо мешавад, яъне гӯем ана ҳамун панҷшохаи тортанаку ман ҳамин рамзҳои ҳаргуна мумкин аст кардан ва як рамзе буд, ки банд ҳамчун фарзанд буд. ва вақте ки Фаридун ба ман метсиям, Фаридун мегӯяд, ки хуб гавзан падари ман кист, ман кистам, ҳамин бовар кунед, ана ҳамин банд қатӣ вақте ки ман ана ҳамун монолога хонда меравам, як темпе буд, яъне ҳозир ман ба шумо ба ёдам биёд: эй номгӯй, бигӯям туро ҳар чӣ гуфтӣ бигӯй, ту бишнос каз марзи эронзамин яке мард буд, номи ӯ Отибин, зи тухми каён буду бедор буд, хиратманду гурду беозор буд, зи таҳмураси гурд будаш нажод, падар бар ҳаме дошт ёд, падар буд маро некшӯй. ҳамин суханоя гуфта, ана ҳамин ҳаракатҳоя гирди саҳна ман мекардам. бале. Шумо ман аллакай ба фурӯ рафтам, бовар кунед ҳозир ба ман як қалам ва як китоб дар кор аст, ки ман шинаму нависаму ёд гирам, омӯзам, чунки ҳамин ҳаракате ки ҳозир кардан ҳамин хел дар ҳақиқат кино, як чиз ҳаст, ки мисол вақте ки мо тамрин мекунем дар саҳна ва ин намоиш беҳад намоише буд, ки фақат гӯем мо дар амал буд, амалҳои варзишгариам буд, ки мо ана ҳамин камон мешудем ва ана ҳамин хел мерафтем сухан карда. бисёр чизҳое буд, ки ба варзиш тавъан буд ва мо ин намоишро як моҳи дароз фақат тамрин мекардем, яъне машқ мекардем. дар муддати як моҳ ҳамаи мо, ҳама ҳозир каме фарбе шудам, дар он вақт дар муддати як моҳ бовар кунед, ҳамаи мо, яъне солим, бақувват, гӯем агар бениҳоят ҳамамон худамонро хуб ҳис мекардем ва дар ҷашнвораи парасту, ҷашнвораи ҷумҳуриявӣ, мо бо ин намоиши худ соҳиби шоҳҷоиза шудем. беҳтарин. бубинед, баъд аз ин мо рафтем ба ҷумҳурии Қазоқистон бо ҳамин намоишнома дар байни 7 мамлакате, ки ин ҷашнвораи байналмилалӣ буд. боз ин намоиш соҳиби шоҳҷоиза гардид. шахсияти ман, муваффақ будани ман аз анамон лутфу меҳрубонӣ мухлисони азизам ҳаст, тамошобинони азизам ҳаст. зинда бошед тамошобинони азиз, моро пайгир бошед. боз бармегардем ба телевизиони варзиш. боз зебогӯиҳои Мувоффақият Ёрова ва тамринҳои бисёр душвор дар пеш аст. моро интизор бошед. хоб, бинандагони азиз, акун мо пиршад дастпӯшҳоро тез мегирем. акун Мувоффақият Ёрова дар дастҳои худ мепӯшанд. тайёриётонро бидед то мардако. бисёр омодагӣ ҷиддӣ. хоб, ин дастро ӯзӣ мепӯшанд. ин ҳамин хел бояд калон, ҳамин хел бояд бошад, бале. бояд пурра дарояд. ман инҷо мустаҳкамтар мекунам. акун тамошобинони азиз, ҳозир амале ки мо иҷро мекунем барои бартараф кардани чарбуҳои даст ва миён ҳастанд. мо тез якҷо ман дошта Мувоффақият Ёрова кӯшиш мекунам, ки зарба занам, лекин ман худро масофа медиҳам, чунки зарбаҳошон ба ман нарасад. инҷа занам ё унҷа? ман маълима, уман ба нами зарба гурӯшова задам дар кор. хай ту гуфт дастата вай карди, ман ба ман тез задам. ман дидӣ, ман тайёр рафтем. мардои аз ҷавонои азиз, ин зарбаҳо ба тарафи мо буд. Барами эҳтиёт. хуб, манам хеле шуруъ мекунем. саросима нашуда. ман нағз мебинам бокс. якҷо бокс мекунем. марамад метавонем. инҷа аввала? якта инҷа, дута инҷа, сета инҷа, чор. аралаш метавонед. хай рафтем. чӣ хеле ки метавонам задан гирӣ. фақат ман ба назанед, тамом. як бор дигар. боз як морд бисёртар. 5 6 боз 1 2 3 4 суратро тезтар мекунем. тезтар. боз. нокдаун. шуд.
Нагони азиз, зан ҳамин аз зарбаҳои қавитан, қавиирода, яъне бонуҳое ки ҳозир иштирок доранд барои бартараф кардани ман ростиш маҳқул шуд. Ҳамаи машқое ки ман мекардам қатиш бокс маҳқул шуд. Шумо зарба задан гиред, ман ба шумо як савол метиҳам, бисёр саволи мувофиқ аст. Задан гиред зарба. Муопаркаи ёрова, ман бисёр мехостам саволро ба шумо тиҳам. Лаҳзае мешавад ки ба шумо нақши ҷавондухтар, яъне варзишдухтари чолоку ҷасуру далелро пеш мекунанд, пешниҳод мекунанд ва шумо барои ин нақшро иҷро кардан чӣ фикр мекунед? Омода ҳастед? Пеш аз ҳама ман ба 18 сола мононне як дуюм ин ки як муаллиф як филмномае буд. Метавонед нафасро Камонвар ном дошт. Ин як 4 сол пеш буд. Ман омода будам ки тамрин кунам бо машқи варзиши айкидо. Яъне мо дар гӯем варзишгоҳи Фрунзе аллакай суҳбатҳо карда будем, қатъи мураббӣ ва ин машқи мо яъне бояд оғоз мешуд, кор оғоз мешуд ва унҷо ман бояд маълимаеро боз мекардам ки ҳам камонварӣ мекард ва ҳам паронданро ёд медод ва ҳам бо ана ҳамон айкидо, яъне намуди варзише ки бо бале бурдаст. бале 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 як муддати як ҳафта ман каме тамрин кардам ва аз он сабабе ки он сарпарасте ки бояд маблағ ҷудо мекард барои ин филм як ҳодисаи хуш рух дод ва ин филм умуман ба навор ҳам гирифта нашуд. Хоб акнун мегзарем ба тамрини навбатӣ. Ин тамрини мо барои шонаҳо ва пушти бадан аст ва барои китфҳо ҳам муфид аст. Боз ҳам барои бартараф кардани чарбиҳои банди миён ҳам ҳаст. Ҳозир мо метавонем иҷро як мартаба ман ба шумо нишон медиҳам. Мешавад ҳам аз ин тараф, ҳам аз ин тараф ҳам мешавад иҷро намоед. қоматро рост мекунед. Ана ҳамин хел ё ба самти пуш, ё ба самти қафаси сина оҳиста иҷро мекунед. Метавонед шинед? Шумо ба метавонед? ҳатман ман оҳиста ҳозир ба поён мебарорам. Шумо 10-12 маротиба аҷиб. Хел ҳеҷ хел қоматашон рост аст. Ҷиддӣ. Акун ин машқи навбатии мо бисёр ҷиддӣ гузашта истодааст. Бениҳоят ҷиддӣ шуда. Бениҳоят ҷиддӣ. Кашишам ба поён. Дурустми? Аслан ба он тараф ҳаст, ба он тараф бояд нигоҳ кунем, лекин мо ба аз ин тараф кор мекунем. Ин тараф ҳам қулай аст. Метавонед истед як 5-10 сония нафаса рост кунед. Ман акун тавсия доданӣ ҳастам ки занҳои азиз, аз оне ки шумо мехоҳед ҳам солим бошед, чун ҷамъияти солим аз зан вобаста аст, аз зан модар вобаста аст. Солим бошед, ба варзишгоҳ равед, ба толорои варзиш равед. Ҳозир дар Душанбе бубинед инқадар зиёд шуданд ва бо инқадар таҷҳизотҳои нав ба нав таъмин шудагӣ ҳастанд ба мураббиҳои хеле чолок, хеле ҳам гӯем ки ҳар як машқро ба шумо хуб мефаҳмонанд ба мисли Абдурабиҷон. Ва ман фикр мекунам имрӯза он машқу он тамриное ки ман кардам ман аз пайи ан ҳамин мешавам. Албатта ногуфта намонад дар тӯли 70 соли Иттиҳоди Шӯравӣ бовар кунед ана ҳамин хел майдончаҳои варзишие ки имрӯз дар шаҳри Душанбе ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст набуданд. Имрӯз тасаввур кунед аз хона мебароӣ, поятро аз падез берун мекунӣ ки майдончаи варзишӣ, ба он тараф мегарди майдончаи варзишӣ. Танҳо иҷро иродаи қавӣ дар кор аст ки ана ҳамун таҷҳизотҳое ки дар пеши хонаи мо аст иҷро намоем ва баъд мо метавонем ба зинаҳои варзишӣ бирасем. Солимӣ ҳаст, бардавомӣ ҳаст, чун ҳоло ки бубинед пеш дар боло зикрам карда будем оиди асри ана ин вабое ки ба сари тамоми одамизод омадагӣ аст. Варзиш беҳтарин табобат аст барои ҳар як маризӣ, барои ҳар як беморӣ. Ин буд намоиши варзишии қавитан Муопайкар Ёрова ки иштирок кардан ба анҷом мерасад. То барномаҳои дигар бо телевизиони варзиш бошед, бо барномаи қавитан.